аз ин пас дорандагони корти миллӣ барои гирифтани пули нақд боз ҳам имкони васеътар пайдо карданд. Ин иқдомро ширкати Мегафон Тоҷикистон бо пешниҳоди хизматрасонии нави бо ном Кэш-аут барои сокинони вилояти Суғд фароҳам овардааст ва муштариёни тамоми операторони мобилӣ метавонанд аз он истифода баранд. соҳибони корти миллиро лозим аст ки ба салони Мегафон омада корти бонкӣ ва шиносномаро пешниҳод кунанд. баъдан худи муштарӣ маблағи зарурӣ ва пинкодашро дар терминал ворид мекунад. карта аз дебет гирифта шуда кормандони салон маблағи дахлдорро бо пули нақд медиҳанд. комиссия ҳамагӣ 1% аст. соҳибони корти миллӣ имкон доранд давоми рӯз аз як офис то 10,000 сомонӣ гиранд. ҳама дорандагони кортҳои корти миллӣ метавонанд аз ин хизматрасонӣ истифода баранд, новобаста аз он ки муштарӣ мизоҷи кадом бонк ва ё оператори мобилӣ аст. Очень нравится. Раньше обналичил в банкомате, но он далеко. А салон Мегафона в соседнем доме. Я рядом живу. Так намного быстрее получается. И тем более с низкой комиссией. хизматрасонии Кэш-аут на танҳо барои сокинони шаҳри Хуҷанд дастрас аст, балки сокинони дигар шаҳру ноҳияҳо низ имкони истифодаи чунин хизматрасониро доранд. масалан истиқоматкунандагони ноҳияи Ҷаббор Расулов метавонанд мустақиман дар бозори Ашроф пулро нақд гиранд. наздиктарин банкомат 500 метр дуртар аз бозор ҷойгир аст. дар ҷамоати Обурдон дафтари ширкати Мегафон низ фаъолият мекунад ва барои гирифтани пул аз бонк 15 километрро тай кардан лозим меояд. аммо ҳатто агар банкомат дар наздикӣ бошад ҳам салони оператор аксар вақт хулайтар аст, зеро навбат нест ва ҳамеша пули нақд вуҷуд дорад. В Сагдийской области услуга Кэш-аут уже доступна в 23 офисах обслуживания. Мы развиваем этот удобный сервис, расширяя его географию. И в скором времени еще больше владельцев карт Корти Милли смогут обналичивать свои средства в наших салонах связи по пути домой или на работу. ширкати Мегафон Тоҷикистон тасмим дорад ки барои мизоҷон хизматрасонии беназири Кэш-аутро боз ҳам рушд диҳад, то ин ки дорандагони кортҳои корти миллӣ тавонанд ҳангоми ба хона ё ба кор рафтан дар мағозаҳои мобилии ширкат пули нақд анҷом диҳанд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Тилотсии Хабар.